صبح امروز یک گروه مهمانان اولیقدر از ولایت سرخندروی جمهوری با ما دوست و همسایه ازبکستان طریق گذرگاه نزدیک سرحدی به شهر ترسونزاده تشریف آوردند. مهمانان با مقصد شرکت در چهاربینی ادانه بخشیده به عید نوروز مهمان ترسونزاده شهر گردیدند. رهبریت شهر ترسونزاده مهمانان اولیقدر را که تحت رهبری معاون یکم رئیس ولایت سرخندروی جمهوری ازبکستان بیگمقولов چوری رحمانویچ به شهر ترسونزاده مهمان شدند. با نان و نمک پیشواز گرفتند. ای غنچه شکوفا نوروز چهره خندان بر خلق ازبکستان، این روزی نو مبارک، نوروزی نو مبارک. بر تمانده قیاش با قد کلب، بر تمانده آی هم خریده پارلب، زیرا بگونگی کن اولوغ در دستلر. Таджиким, узбекне, мehmonga chorlar. Добро пожаловать, друзья, в край солнца, света и любви. Навруз пришел, ему мы рады. Мечтания Бог благослови. Кто с миром к нам придет, мы рады. Вам распахнут души врата. Здесь в нашем крае лучезарном извечно правит доброта. Таджику, узбек, yorон, زنده باد. تاجیکستان، ازبکستان زنده باد. خوش آمدید مهمانانی عزیز، خوش گرفتید عزیز مهمانان. баъди пешвозгирии самимона меҳмонон ба макони баргузории чорабинӣ боғи маҳаллаи нӯҳуми шаҳри турсунзода ташриф оварда аз намоишгоҳи намояндагони корхонаву ташкилот идораву муассисаҳои шаҳри турсунзода дидан намуданд. бояд зикр намуд ки меҳмононро намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон асосзода нуралӣ низ ҳамроҳӣ намуд. меҳмонони олиқадр зимни боздид аз намоишгоҳи наврӯзӣ бештар ба анъанаҳои неки ниёгонамон бахусус таомҳои миллӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. имрӯз мана мо коргарони ширкати аламини тоҷик дар наврӯзӣ иштирок карда шудем. наврӯз ман тамоми халқи тоҷикистонро ба ин иди наврӯз табрик ва муборакбод намуда ба ҳама умри дароз, саломатӣ бардавом орзумандам. наврӯзатон муборак. кадом намуди анъанаҳои миллиро шумо имрӯз дар намоиш баровардед? мо имрӯз мана дар ин наврӯзӣ анъанаҳои қадимаро ба тамошо баровардем ки мана дар ин гаҳвора аллаи модарон дар мана инҷа духтарони мо бо чархҳои худ чалак бофта чизҳои миллиро медӯзанд. дар ин пахтаҳоро мо зада тайёр карда аз ин пахтаҳо ҳар хел чизҳои миллиро мебофем. خوراک نوروزی کوچه محصولاتش گندم، نخود، لوبیا، گوشت
3-4 ساعت میپزد. تمام سرغیزا. تمام سرغیزا. نوروز به همه ایما اول چی میگن؟ شهرمان تنج و آرام باشد. همه ریسکاشان فراوان باشد. تا سال دیگه در نوروز باز رساند. سمنک این خوراک نوروزی می باشد. برای سمنک رو تیار کردن ما پیش از همه گندم رو تازه میکنیم، بعد آن رو میشوییم، بعد گندم رو 3 روز در آب میمونیم، بعد از آب گرفته به طبق ها مانده میسبزونیم. بعد از سبزاندن ما آن رو گرفته میکوبیم و شیره اش رو انمی خیلی سمنکی با مزه میکنیم. بعد از کوفتن ما شیره آن رو خمیر کرده به دیگ میانزیم و با گرد سمنک گل دختران دایره زنی کرده تا سحر با نیت‌های نیکی که در دل دارند، با نیت‌های نیک هر کدامشون میکوبند و رقص و بازی میکنند تا اینکه سال تینجی بیاید، سال خوشبختی بیاید و تا سالهای دیگر باز سمنک بسیار پزیم و سمنک رو تا سحر میپزیم. خب چی تمنا دارید برای مردم شهر و برای مردم تاجیکستان در این نوروز؟ من پیش از همه برای نوروز به مردم تاجیکستان تنی صحت و خانه آباد را خواهانم. بگذار هر روز زمان مثل همین نوروز خوشبخت باشیم. نوروزتان پیروز باد، هر روزتان نوروز باد.
албатта наврӯзи бостонӣ сароғози таърихи пурғановати мо буда, ҳамчун суннати пурарзиш ва фарҳангу тамаддуни миллӣ аҳамияти баланди таърихӣ дорад. Ин иди зебои ниёгони мо дар ҳама давру замонҳо аз ҷумлаи бузургтарин ҷашнҳои муқаддаси миллӣ ба ҳисоб рафта, рамзи оғози корҳои баҳорӣ ва файзу баракати сол мебошад. боиси сарфарозист ки ҷашни миллии ниёгони мо наврӯзи хуҷасапай бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон ва пуштибонии якқатор кишварҳои ҷаҳон аз ҷониби Маҷмаъаи умумии Созмони Милали Муттаҳид мақоми байналмилалӣ гирифт ва дар якқатор кишварҳои ҷаҳон низ бо шукӯҳу шаъомати хоса таҷлил мегардад. امروز در شهر ترسونزادا جشن نوروز قید کشیده شده است. از آن جمله از طرف کمیته اداره زمین شهر ترسونزادا و خلق مردم شهر ترسونزادا دستاوردهای پیشنهاد کرده شده است. تمام مردم از این دیدن کرده شدند. از فرصت استفاده برده تمام شهروندان شهر ترسونزادا را با عید جشن نوروز تبریک مبارکباد دادند. به آنها عمر دراز، صحت، سلامتی و تمام خوشبختی زندگی تمام دارند. هر روزتون نوروز بود، نوروزتون فیروز بود.
ساکنان تاجیکستان رو با فرارسیدن نوروز عجم تبریک تهنیت گفته به همه آنها خوشی‌های روزگار تمنا دارم. بگذار به مانند گل‌های بهاری دائم شکوفا باشند. نوروزتان فیروز باد، هر روزتان نوروز باد. Катинка алюминиевая. Это тоже уходит для экспорта. Фарход. И это история нашей компании. Мы ее изучаем в память. Это здесь вся память у нас, вся история от начала и до осуществления. Начало строительства. наврӯз рамзи пайванди азалии инсон бо табиат буда, бо расидани он рӯзгори кӯҳан зиндагиро аз сар мегирад. ин ҷашни байналмилалӣ ҳамчун муждарасони сулҳу оромӣ, пиндору гуфтору рафтори нек ва дӯстиву ҳамкории халқҳоро ба сӯи рӯзгори орому осуда ва сулҳу субот раҳнамоӣ менамояд. муждаи наврӯз рамзи офариниши ҳаёт, эҳёи табиат ва оғози тозаи зиндагӣ буда, ҳамзамон чун суннати қадимаи ниёгони орёии мо маънои пирӯзии нур бар зулмат ва тантанаи некӣ бар бадиро ифода месозад. асолати иҷтимоӣ ва ахлоқии наврӯз хеле бузург буда, нишонаи пешрафти тафаккури созандаву бунёдкоронаи халқ мебошад, зеро наврӯз рӯзи нав ва иқдому амалҳои нави ободонию тозакориҳо аст. Tojik o'zbek xalqining do'stligi abadiy bo'lsin. Ey rahmat. Tosh bormi tagida? Chorma zadoshta chorma. Ana chorma zadoshta.
mana bugun biz butun O'zbekistondan bir guruh mehmonlar bilan Tojikistonda mana shu Tursunzoda shahriga tashrif buyurdik. Navruz ayyomi bilan Navruz bayrami sabab biz mana shu bayramga tashrif buyurdik. Men chin ko'ngildan mana shu bayram bilan qardosh tojikistonliklarni, qolaversa mana shu tursunzodaliklarni, muxlislarimni, hammalarini Navruz ayyom bilan tabriklayman. Navruz ayyom muborak bo'lsin. O'zbek xalqi bilan tojik xalqi azaldan do'st, qadrdon, birodar, bitta elda yashab keladigan xalq, do'st, birodar, mana shu do'stligimizga ko'z tegmasin. меҳмонон баъди тамошои намоишгоҳ ба макони баргузории чорабинӣ ташриф оварда зимни баргузории қисмати фарҳангии чорабинӣ иштирок карданд. дар оғози чорабинӣ раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Акрамзода Парвиз Акрам кулли ҳозиринро бо расидани иди Наврӯзи имсола самимона табрику муборакбод намуд. ҳамдиёрони азиз, меҳмонони гироми қадр, боиси шукргузорӣ ва сарбаландии ҳар як фарди миллат аст, ки Наврӯзи оламафрӯз бо эҳёи табиат, шукуфтанҳо, созандагӣ ва бунёдкориҳои мардуми сарбаланди мамлакат ва рӯзгори осудаву сулҳу амонӣ ва Тоҷикистони азиз қудуми хуҷаста ниҳод. ба ин муносибат аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода сокинони меҳнатдӯсти шаҳрро табрику муборакбод намуда сиҳатмандию сарбаландӣ ва баракати рӯзгорро таманно дорем. ҳамдиёрони гиромӣ, Наврӯз яке аз рамзҳои ҳуввияти миллӣ ва маънавии тоҷикон маҳсуб ёфта, бо шарофати сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷилои нав эҳьё гардида аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун ҷашни байналмилалӣ пазируфта шуд. ба кишвари мо ҳама сола ҷиҳати таҷлили иди байналмилалии Наврӯз аз кишварҳои хориҷ меҳмонони зиёд ташриф меоранд. шаҳри мо низ имрӯз меҳмононро пазироӣ менамояд. ба Тантанаҳои Наврӯзии мо аз вилояти Сурхандарёи ҷумҳурии бародарии Ӯзбекистон меҳмонони гиромӣ ташриф оварданд, ки қудуми некашонро ба Тоҷикистон самимона хайрамақдам мегӯем. хуш омадед меҳмонони азиз, хуш келибсиз азиз меҳмонлар. ҳамдиёрони гиромӣ, мардуми сарбаланди мо аз замонҳои қадим Наврӯзро ҳамчун рамзи пайванди табиат ва инсон, айёми покиву сафо, муҳаббату дӯстӣ ва оғози кишту кор бо самимият ва шодиву сурур ҷашн мегиранд. мо ифтихор мекунем, ки Тоҷикистон ватани Наврӯз маҳсуб ёфта, Наврӯзи даврони истиқлол паёмовари рӯзгори шоду хуррам, навиди бахту саодат ва фардои дурахшони кишвари мост. расму оин ва суннатҳои наврӯзӣ маънавиёти баланди инсонпарваронаро ҳидоят намуда ба худшиносию ҳуввияти миллӣ ва ташаккули фарҳанги ахлоқии ҷомеа мусоидат менамояд. бигзор ҷашни Наврӯз ҳамчун пайвандгари дирӯзу имрӯз, таҷассумкари суннатҳои неки ниёгон ба сифати арзиши бебаҳои маънавӣ хизмат намуда ба хонадони мардуми мо бахту саодат ва сулҳу суботро эҳдо намояд. бо ибрози ниятҳои нек фарорасии Наврӯзи хуҷастапайро бори дигар ба мардуми сарбаланди шаҳри Турсунзода ва меҳмонони гироми қадр самимона табрик намуда сиҳатмандиву хонаободӣ, саодату иқболи нек, зиндагии орому осуда ва ба Тоҷикистони маҳбубамон Наврӯзи ҷовидониро таманно менамоем. сипас намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Асозода Нуралӣ низ ба сухан баромада таъкид дошт, ки ҷашни Наврӯз кизодаи хират, андеша, ҷаҳонбинӣ ва тафаккури гузаштагони бузурги мо мебошад, дар замири худ ҷавҳари некӣ, накӯкорӣ, бахшишу меҳрубонӣ, покизагии рӯҳонӣ ва ҷисмонӣ, созандагию бунёдкориро дорад.
иҷозат фармоед бо камоли эҳтиром ҳамаи шуморо аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва фарорасии яке аз ҷашнҳои муқаддастарини миллати тоҷик Наврӯзи оламафрӯз ки имсол бо таҷлили 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рост меояд табрику таҳният гуфта ба шумо тани сиҳат, саломатӣ, рӯзгори ободу осуда, илҳому нерӯи тозаи корӣ ва дар фаъолияти ҷамъиятию шахсиятон комёбиҳои беназир орзу намоям. эътимоди комил дорем ки минбаъд низ ҳамаи шумо дар татбиқи сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз саҳми бештаре мегузоред. пешвои муаззами миллат борҳо таъкид карданд ки Наврӯз танҳо як ҷашни тақвимӣ набуда, он дар ҳақиқат лаҳзаҳои оғози гардиши нав дар табиат ва нуқтаи саршавии давраи нави эҳё ва рӯиши тамоми мавҷудоти зинда мебошад. меҳмони олиқадр муовини якуми раиси вилояти Сурхандарё Чори Бегимқулов Раҳмонович низ ба сухан баромада таъкид дошт ки мардуми шарифи Тоҷикистон ва мардуми ҷумҳурии Узбекистон аз азал бо ҳам дӯсту бародар буданд. бо боварӣ изҳор дошт ки минбаъд низ дӯстиву рафоқат ва ҳамсоягии ду халқи ба ҳамдӯст идома хоҳад ёфт. Hurmatli do'stlar, bugungi bayram ishtirokchilari, barchangizni bugun mana shu Navro'z ayyom bilan chin dildan tabriklayman. Mana shu Navro'z ayyom barchangizni uyingizda, xonadonlaringizda to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Mana shu bugun juda ham ajoyib bir kayfiyatda, ajoyib bir mana shu ochiq osmon tagida hammamiz bayram nishonlayapmiz. Mana shu bayram hammamiz uyimizga, xonadonlarimizga yaxshilik keltirsin, fayz, baraka keltirsin. Hozir mana shu Surxondaryodan kelib sizlarni bir milliy taomlaringni, milliy urf-odatlarni ko'rdik, juda ham ajoyib, juda ham zo'r. Men o'ylayman, mana shu bugungi bayram hammamizni xonadonimizga fayz, baraka keltiradi. Mana shu bugungi endi bizni milliy musulmonchasiga aytganda yangi yilimiz, mana shu yangi yil hammangizni uylaringizda, xonadonlaringizda fayz, baraka keltirsin, to'ylar bo'lsin. O'zbek xalqi bilan tojik xalqi abadiy do'st bo'lsin. Do'stligimiz mustahkam bo'lsin. Salomat bo'linglar. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ аз ҷониби ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода намоишномаҳои ҷолиби консертӣ пешкаши ҳозирин гардид.